افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌ها در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. салом асалакони бибӣ. ана боз вақти афсонахонӣ расид. ин шаб ман ба шумо аз китоби афсонаҳои халқи тоҷик як афсонаи аҷоиби миралӣ, мирвалӣ ва миркаримро мехонам. ин афсона дар бораи он аст ки аз паси касе ғайбат накунед. афсонаи миралӣ, мирвалӣ ва миркарим. се кас, се марди солхӯрдаи рӯзгор дида ба сафар мебароянд. барои чӣ сафар карданашонро ман намедонам. ба ман ҳамин қадараш маълум аст ки ҳар сеяшон аз як ҷой, аз як шаҳр, аз як гузар буданд. онҳо дашту ҷангал ва кӯҳу кӯтал тай карда вақти намози шом ба шаҳре мерасанд ва ба хонаи як касе рафта мефароянд. соҳиби хона ки марди хеле меҳмондӯст будааст, онҳоро бо иззату икром пешвоз гирифта, болои 7 қабат кӯрпача шинонда онҳоро зиёфат додааст. меҳмонону соҳиби хона гапзалон карда мешинанд. баъд як нафар аз меҳмонон бо чӣ коре берун мебарояду соҳиби хона кӣ будани ин одамро фаҳмиданӣ шуда аз шариконаш мепурсад. ҳамин ҳамроҳатон бисёр одами ҷаҳондида менамоянд. напурсед, мегӯяд гапи ӯро бурида шариконаш. номаш миралӣ аст, аммо худаш як хари беақлу бефаросат аст ки мислаш дар ҷаҳон нест. соҳиби хона тааҷҷуб мекунаду чизе намегӯяд. миралӣ аз берун гашта меояду меҳмони дигар берун меравад. ин кас кистанд? мепурсад соҳиби хона. эҳа, кӣ будани вайро пурсида чӣ кор мекунед? мегӯяд миралӣ. номаш мирвалӣ, аммо худаш аз гов ҳам бадтар як марди бефаҳму бетамиз аст. соҳиби хона ҳайрон мешаваду лекин чизе намегӯяд. мирвалӣ гашта меояду шарики дигарашон берун мебарояд. хайр, ин кас кӣ бошанд? миркарим, мегӯянд миралию мирвалӣ. як одами сагхӯю сагмиҷост. соҳиби хона табассумкунон хеста берун меравад ва дери нагузашта дар косаи чинӣ устухон, дар табақчаи гулдори қиматбаҳо кунҷора ва дар ҳамин хел як табақча ҷав гирифта меояду ҷавро пеши миралӣ, кунҷораро пеши мирвалӣ ва устухонро пеши миркарим гузошта. канӣ меҳмонони олиқадр, марҳамат, гиретон гӯён ба хӯрдан таклиф мекунад. меҳмонон аввал тааҷҷуб мекунанд, баъд ҳайрон мешаванд ва ниҳоят хиҷолат кашида сурх мешаванд. онҳо мефаҳманд ки барои чӣ соҳиби хона ин хел кард. ана ҳамин хел асалакони бибӣ. ҳеҷ гоҳ аз паси ёрон, дӯстон, рафиқонатон ғайбат накунед. ин буд афсонаи миралӣ, мирвалӣ ва миркарим. خوابی خوش. با شما بودم بیبی افسانه‌گویتان براحت بانو.
افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. خواب شیرین برای